дар душанбе як марказеро боз карданд ки ҳадаф аз он кӯмак ба ҷавононе аст ки мехоҳанд тиҷоратеро ба роҳ андозанд, аммо касе нест дастгирияшон кунад. ин лоиҳа барои ҷавонони соҳибкороне ки лоиҳаи хурд доранд ё мехоҳанд як лоиҳаи хурд ташкил кунанд пешниҳод карда шудааст. мо барои ҷавонон ҷойҳои корӣ медиҳем. ҷойҳои корӣ бо ҳамаи лавозимоти техникӣ дорад. Париноз аз аввалин касонест ки барои кӯмак ва роҳнамоӣ ба марказ муроҷиат кардааст. Мегӯяд умедвор аст ба ҳадафаш мерасад. ман корамро аз таҷрибаомӯзӣ дар чанд самт оғоз кардам. медидам ки кадом кор бароям мувофиқ аст ва оянда дорад. дар аввал мехостам ки лоақал ҷое барои корам дошта бошам. хеле мушкил доштам барои ҷой. ҳолатҳое мешуд ки ба маҳалам низ баҳона карда намедоданд. оддитарин шароит ҳам надоштанд. мо чанд нафар ҳастем. аз таъсиси ин марказ хеле шод шудам. ин як чизи нав аст. Париноз хатм кардаи донишгоҳи давлатии Москав аст ва ба ҳайси тарроҳ фаъолият дорад. ӯ мехоҳад як соҳибкорӣ муваффақ шавад. чанд тарҳ дорам, фармоиш дорам, ба ороиши компютерӣ машғулам, ҳамзамон ба таблиғ ҳам машғулам. фикр дорам ин дафтар барои дарёфти шарикон кӯмак хоҳад кард. дарёфти сармоягузор барои соҳибони идея ҳам аз ҳадафҳои аслии марказ аст. чанд намояндагони лоиҳаҳои хориҷӣ имрӯз вохӯрӣ доштем. онҳо хостанд ки боз зиёдтар дар бораи коворкинг пазл омӯзанд, фаҳманд ки чӣ хел аст. вақте ки кор сар мешавад, вақте ки соҳибкорони ҷавон меоянд дар ин ҷо кор мекунанд, онҳо лоиҳаҳое ки соҳибкорон пешниҳод менамоянд дида аз назар мегузаронанд ва лоиҳаҳое ки бо ҳамон созмонҳои байналмилалӣ чӣ тавре ки медонед якчанд намуд лоиҳа доранд ки ҷавонон ва соҳибкорони ҷавонро дастгирӣ менамоянд. дар тоҷикистон ин шикоят зиёд аст ки соҳибкорони ҷавон аз тарафи касе ҳимоят намешаванд ва ё агар касе тарҳе ҳам дошта бошад барои ба пӯ хестан маблағ надорад. муассисони марказ мегӯянд ҳадафи ниҳоии онҳо ҳам роҳ кушодан ба ҷавононест ки нерӯву идея доранд ва фақат андаке кӯмак лозим доранд то ба тоҷири муваффақ табдил шаванд.